бо фарорасии фасли зебои баҳор варзишҳои гуногуни миллӣ рушд мекунанду шумораи довталабон зиёд мегардад. махсусан миёни ин намудҳои миллӣ гӯштини миллии тоҷики гӯштингирӣ мақомаш шоиста буда бо ҷалби зиёди паҳлавонони номдор дар фасли зебои баҳор равнақ ва шӯҳрат пайдо мекунад. барномаҳои навбати роҳи зафар бештар ба кору фаъолияти паҳлавонони ватанӣ пешбарӣ гаштанд ки дар ин мавсим хеле ба маврид аст. ҳар як паҳлавон дар толоре машқварзӣ мекунад. қаҳрамони барномаи навбатӣ мебошад ҳайдар саидкабирзода мебошад. дастпарвари ин толори муосир аст, толори варзиши парвиз собиров. маҷмӯи варзишие ки навакак гарифешро барои ҳаводоронаш боз кардааст ва шумораи зиёди наврасону ҷавононро дар риштаҳои гӯштини миллии тоҷики гӯштингирӣ ва ҷудо бо ҳам овардааст. аллакай дар тӯли на он қадар дуру дароз дастпарварони ин даргоҳ дар дилхоҳ мусобиқаҳо мақомдор гаштанд. инҷо хурду бузург дар намудҳои гӯштини ҷудо ва гӯштини миллӣ машқварзӣ мекунанд ва роҳбарии толорро мурраббӣ ва собиқ паҳлавони кишвар Фаррух Собиров ба уҳда дорад. ҳайдар низ ҳамчун шогирди Фаррух аз қадамҳои аввал машқ мекунад. тӯли 7 сол 8 сол мешавад ки бо сайкабирӣ ҳайдари сайкабирӣ якҷоя тамрин мекунем ва дар тӯли 8 соли бо якҷоя тамрин кардан ҳайдари сайкабирӣ ягон вақт дар машқ хафо намондааст ва бисёр ҳам тамринои хуб мекунад. сараввал муҳаббати гӯштин дар қалби ҳайдари хурдсол аз тамошои гӯштинҳои деҳа махсусан бародараш сарчашма мегирад. ӯ доимо барои дидани гӯштинҳо дар мавсими баҳорӣ ба дашту теппаҳо дар мусобиқаҳои маҳаллӣ ширкат меварзиду дар дил шӯлаи гӯштинро равшантар мекард. қадам ба қадам ба майдонҳои хурд роҳ меёфту ҳунарашро барои наздиконаш намоиш медод. ман ҳайдари сайкабирзода тӯли 10 сол аст ки дар клуби Парвиз Собиров машқварзӣ мекунам. ман аз аёни кӯдакӣ ба гӯштини ҷудо бисёр ҳавасу рағбатам зиёд буд, чунки бародари ман гӯштини миллиро бисёр назм медид ва дар гӯштини миллӣ бисёр шавқ ҳаваси зиёд дошт ва то синфи 11 дар ҷамоат деҳотчигинои ноҳияи Ховалинг машқварзӣ кардем. баъди хатми мактаби миёнаи ноҳияи Ховалинг ӯ ба шаҳри Душанбе омад. дар шаҳри Душанбе таҳти роҳбарии мурраббии ҷавон сараввал Хуршед Раупов ва баъдан Фаррух Собиров тамринҳоро оғоз кард. вақте нав омада буд тамрин мекард, тамрин камтар буд. дуюм сем сол мешавад ки баромади хуб мекунад, натиҷаҳоро ба даст меорад, дар наврӯзиҳо бисёр хуб баромад мекунад. шавқу завқаш бисёр шудааст, тамринаш бисёр хуб шудааст. ду вақт тамрин мекунад, заҳматаш бисёр аз нисбат ба дигар бачаҳо фарқ мекунад тамринаш. аввалин мурраббии устод Хуршед Ҳукуматов аст ки тӯли 2 сол дар он ман машқварзӣ кардам ва чунки гӯштини самбо буд, ман гӯштини зудоро ки ҳавас доштам ва аз соли 2014 дар гӯштини зудо назди клуби Парвиз Собиров омадам. дар ин ҷараён ҳамчунин ҳуҷҷатҳои хешро ба донишкадаи тарбияи ҷисмонӣ ба номи ҷаҳонпаҳлавон Саидмоъмин Раҳимов супорид. ҳайдар Саидкабирзода дар намудҳои мухталиф гӯштин баромад кардааст. натиҷаҳои назаррасро дар намудҳои гӯштини ҷудо ва гӯштини миллӣ ба даст овардааст. ҳоло меравем ба тамошои гӯштинҳои миллияш. соли гузашта ва ҳамин сол барои ҳайдар дар гӯштини миллӣ соли пурбарор аст. соли гузашта дар наврӯзгоҳи пойтахт барои гиромидошти 30-уми солгарди соҳиби истиқлолии кишвар мусобиқаи байналмилалии гӯштини миллӣ доир гардид. ҳайдар дар вазни 80 кило ба майдон баромад. ҳунари ҳайдар дар ин вазн хеле хуб дурахшид ва барандаи медали биринҷӣ шуд. иҷрои усул дар лаҳзаи поёнӣ аз сӯи Саидкабирзода буд. шояд барои баъдан баҳогузорӣ кардани ҳамон усул хулосагирӣ кунанд. бале, имтиёз баъдан баҳогузорӣ мешавад. бадане ки дода шуд
ва ҳақназар мағлуб мешавад. дӯстони азиз, бадане ки дода шуд бале ба Саид Кабирзода ки рӯи намолавҳа ё ҳамон табло ҳам мушоҳида мекунед. сонияҳои поёнии вақти асосӣ агарчи ҳақназар Назаров кӯшиш кард вале муваффақ нашуд. вақт ба анҷом мерасад. ҳақназар Назаров ки яке аз чеҳраҳои номошно аст барои ҳаводорону алоқамандони гӯштини миллӣ, вале дар ин рақобат ҳақназар Назаров ба нокомӣ дучор мешавад. бо ҳақназар Назаров дуюм бор аст ки дар мусобиқаи миллии гӯштингирӣ шаҳри Душанбе вомехӯрем ва ҳақназар Назаров ҳам паҳлавони хуб аст, паҳлавони беҳтарин паҳлавон аст ва хушбахтона ман дуюм бор аст ки ҳақназар Назаровро дастболо мешавам. ҳақназар Назаров усули дӯстдошта аз тарафи чап усули пушти по задан мебошад. ҳақназар Назаров бо ҳамроҳи ман ҳардумон тарафи чап гӯшти мегирем. ҳамчунин соли гузашта дар мусобиқаи кушодаи шаҳри Кӯлоб дар намуди гӯштини миллӣ дар рақобат бо намояндаи Россия Егор ба майдон баромад ва ӯро бо як партофти беҳтарин мағлуб карда таби дили ҳазорон нафарро шоҳ кард. гӯштини шаҳри Кӯлоб ба паҳлавони ҷаҳонпаҳлавон бигема мешава. Егор паҳлавон меган шогирдони устод Расул Боқиев мебошанд. хушбахтона дар гӯштини шаҳри Кӯлоб ба он дастболо шудам. ростӣ ман намедонистам ки он чемпиони ҷаҳон аст ва гӯштингирии мақсад хуб аст ва хушбахтона ман ба Егор паҳлавон дастболо шуд. ҳуҷумҳои нағз кард, як паҳлӯ маро зад, вале ин гӯштини миллӣ аст. баъдан ман ба тахтапӯш ҳалол задам. ин баромади Ҳайдар аз ноҳияи Ховалинг аст. Ҳайдар дар ин дидор чун баромади шаҳри Кӯлобаш хеле хуб дастболо мегардид. аввалан дастгирии мухлисон аст ки мо ба ду-се ҳарфи худ дастболо мешавем. ин бисёр хуб аст ки аз ноҳияву аз деҳоту аз қишлоқҳои мо омада гӯштинҳои моро тамошо мекунанд. аввалин ин дастгирӣ беҳтарин аст ки моро мухлисӣ мекунанд ва мо дастболо мешавем. имсол дар гӯштини миллӣ барои Ҳайдар соли хотирмон ҷараён дорад. ҳолон ки гӯштинҳо ҷамъбаст нагардиданд, аллакай чандин маротиба шаҳди пирӯзӣ чашидааст. мисоли ин гӯштине ки дар ноҳияи Ховалинг барпо шуд. Ҳайдар дар майдони ноҳияи Ховалинг рақами 1 боқӣ монд. дар гӯштини ноҳияи Ховалинг шумо шоҳиди ҳол ҳастед ки ман бо ду-се ҳарфи худ дастболо шудам ва хушбахтона шоҳҷоизаро ба насиби ман гардид ва гӯштини ноҳияи Ховалинг ба нои ман маҳкам шуд. ҳамчунин пай ҳам дастболо гардиданаш дар гӯштини имсола ӯро миёни мухлисонаш шӯҳратёр мекард. дар пеш моро гӯштиниҳои миллӣ калон интизор аст ки ин шаҳри Кӯлоб ва ноҳияи Ховалинг ва ноҳияи Темурмалик инҳо гӯштиниҳои беҳтарин медиҳанд ки имсол гӯштин мешавад. инҷо майдони мардумии шаҳри Ҳисор аст. то расидан барои шоҳҷоиза Ҳайдар чандин рақибонро шикаст доду охирон бор дар қисмати ниҳоӣ рақиби хешро мағлуб карда соҳиби шоҳҷоиза гашт. партофташ беҳтарин партофт ба ҳисоб мерафт. ман дар шаҳри Ҳисор гӯштини Наврӯзӣ буд ба 3 ҳарфи худ дастболо шудам ва аввалин ҳарфи худ аз шаҳри Ҳисор буд
و دومین حریف خود از ازبکستان بود و سومین حریف خود این از ناحیه فیض‌آباد بود که با آن دست بالا شدم. خوشبختانه من صاحب شاه جایزه شدم. بسیار گشتین طولانی گرفتیم، تقریبا 20 دقیقه گشتین گرفتیم که بسیار پهلوان پرتجربه و پهلوان بقوت بود که قلف انداختن رو با کار برده و با اون پهلوان پرقوت دست بالا شدم. ҳоло меравем ба дастовардҳои ӯ дар намуди олимпии гӯштини ҷудо. мусобиқаи ҷумҳуриявӣ оид ба гӯштини ҷудо. ҳайдар дар намуди гӯштини ҷудо дар вазни то 81 кило баромад мекард. рақибон паҳлавонони номдори ватанӣ дар ин вазн бар рӯи таътаме мебаромаданд, аммо кори ҳайдар дар ин вазн тамоман фарқкунанда буд. дар 4 баромаде ки дошт, ҳамаашро бо пирӯзӣ ҷамъбаст намуда барандаи медали тилло шуд. ҳайдар дар ин мубориза ғолиб шуд. дар дақиқаи охирин дар ҳамон сонияҳои башумуре ки як партовта анҷом дод ва зари баҳогузорӣ гардид ва бо ҳамин тартиб барандаи медали тиллои вазни то 81 кило дар ин мусобиқот гардид. ва ҳарду бародаран, ҳарду якдигарро хеле хуб медонанд ва пайваста дар мусобиқаҳои дигар ҳам якҷо ширкат меварзанд. ва акнун ин майдон аст. имрӯз бахту иқболи ҳайдар афзалӣ кард. чемпионати ҷумҳурии тоҷикистон оид ба гӯштини ҷудо моҳи марти ҳамин сол дар чемпионати имсола ҳам бо тайёрии ҳаматарафо ҳозир шуду дар вазни то 81 кило вориди майдон гашт. мақсадаш ба даст овардани медал буд. орзу ин навбат ҳам амалӣ шуд. ҳарчанд медали биринҷӣ, вале медали муҳим буд. دقیقه سیومی وقتی زفت و واقعا هم در جریان مبارزه این مرادی و توانست در سمتی واقعا هم دقیق کردنی زحمت مربیانش نقطه گذارد و واقعا هم رقابتی جولی بود. واقعا هم نیروسنجی دیدنی بود، عبرت بخش بود، حساس و خیلی هم سطحی خوب. حیدر سعید کبیرزاده پهلوان سفیدپوش مدال دومی برنجی وزنی تا 81 کیلو رو به دست آورد. انا همین ترتیب، انا همین لحظه جذاب برایش نشاط و خرسندی آورد و امیدوارم که به سهلنگاری رو داده. عمر هم پهلوان خوب است، پهلوان شهریسار و برادران اونم پهلوان خوب است. پهلوانان با تربیه هستند، پهلوانان شهریسار اساس. عمر رسولوف، اعظم رسولوف، آداب اخلاقشون بهترین پهلوانان هستند. ما 7 بار شد و میخریم بین ما یگان نافهمی نیست، همچون برادر. дар толоре ки мураббии ҷавон фаррух барояш дарси ҷудо мемӯзад, ҳайдар паҳлӯи ҳамтолононаш машқ мекунад. хотираҳои некро ҳамдастагони ҳайдар аз куштинҳои ӯ ба ёд меоранд ва ояндаи накуро аз ӯ интизоранд. ба ҳамаи мо шумо маълум аст ки дар майдонҳои гӯштини миллӣ ҳам хело ҳам ҳайдаршоҳ бо чандта шоҳҷоиза садовор гашт ва дастовардҳои хуб дорад ва паҳлавонро дар оянда муваффақият бурбориҳо хоҳонем ки аз ҷумҳурӣ берун ҳам парчами тоҷикистонро баланд бардошта ба тоҷикистон ҳам ба сари баланд баргардад. ҳайдар сайкабирзода хеле ҳам инсони хоксор аст ва инчунин дар зал бо ҳар як хурду калон муносибатҳои хеле ҳам хуб дорад ва инчунин пештар ҳама саъю талошаш барои дар гӯштинҳои майдонӣ буд ва баъдтар оҳиста оҳиста яъне ки такмил додани гӯштини ҷудоро
шурӯъ кард ва инчунин дар мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ инчунин сазорҳои медали намоён гаштааст. ва навака ки дар қасри тенниси шаҳри душанбе мусобиқа шуда гузашт, хеле ҳам як натиҷаи хубро нишон дод ва сазовори медали биринҷӣ гашт. шоҳиди он ҳастем ки тӯли солҳои охир ки дар ҷоми пойтахт соли 2021 ҳайдар саидкабирзод дар он ҷо садои зинаи сеюм гардид ва мо дидем ки дар чемпионати республика, дар чемпионати ҷумҳурӣ миёни калонсолон ки як муқобила баргузор шуд, дар он ҷо бо Умар Расулов паҳлавони Ҳисоршаҳр хело рақобати шадид кард ва дар натиҷа ҳайдари саидкабирзод онро ҳам ба як усули партофии хело зебо ба зари соҳиб шуд. ҳайдари саидкабирзодро мо ин сол дар майдон низ дидем ва дар шаҳри Ҳисор низ шоҳҷоиза ба даст овард автомошина ва дар ноҳияи Ховалинг низ инчунин ин шоҳҷоизаро ба даст овард ки мо дидем ки бо паҳлавонони узбек чӣ хел рақобат мекунад ва мо дар зал мисли ака додар, яъне мисли бародарем, бо ҳама як рафтор мекунад, бо ҳама намуна писари оромтабиат, писари зиндадил мебошад. ӯ аллакай донишкадаи тарбияи ҷисмонӣ ба номи ҷаҳонпаҳлавон Саидмоъмин Раҳимовро хатм кард ва соҳиби диплом шуд. мо аз ин донишкада чизҳои бисёр омӯхтем ва ташаккури зиёд ба мураббиё мегӯем, ба устод Зафаршода мегӯем ки моро хеле дастгириҳои зиёд мекардан. хушбахтона инҷоро мо хатм кардем. мо дар рафти таҳсил бисёр чизҳо омӯхтем ва мураббиёи беҳтарин буданд ва мо кӯшиш мекунем ки дар рафти варзиш сами худро гузорем. ҳоло набардҳои навбатӣ ӯро дар пеш интизор аст. дар ин мавсим метавонад дар гӯштинҳои миллӣ баромад кунад ва ҳамчунин дар оянда дар майдони гӯштини олимпӣ ҷудо ҳам мубориза барад. ман ҳамчун ҳамтолор барои ҳайдар, яъне ки дар машқҳои ояндаи ӯ бурдбориҳои калонро орзумандам ва хоҳиши онро дорам ки ҳамчун имсол ва солҳои дигар соҳиби чандин шоҳҷоизаҳои дигар гардад ва низ дар гӯштини ҷудо ва орзу мекунем ки ба сатҳи қуллаҳои баланд рафта расад. мақсадаш берун аз тоҷикистон баромад кардан аст. вақт фаро расидааст ки аз медалҳои ватанӣ ба медалҳои байналмилалӣ гузарад. ин роҳи мушкил аст, вале босамар аст. ҳар як паҳлавон ин орзу ва ҳаваси худро дорад ки аз ватани худ аз тоҷикистон берун рафта ва медалҳои дигар давлатҳоро оварда ва парчами ҷумҳурии Тоҷикистонро бардошта ба ватани худ баргардад. барои ин мақсад дорад ки то нозикиҳои гӯштини ҷудоро аз худ намуда дар роҳи зафар оянда гом гузорад. дар ин роҳ, яъне роҳи зафар, барояш пирӯзиҳо таманно дорем.